дарахт ва меваи тут дар рӯзгори тоҷикон аҳамияти махсус дорад. тут меваи истеъмолии инсон аст ки моҳҳои май, июн, июл вобаста ба макони парвариш мепазад. аз меваи он тутмавиз, талқон ва ширинӣ тайёр мекунанд. дар ноҳияҳои кӯҳӣ навъҳои тути балхӣ, бедона, биринҷӣ, кулолӣ, марворид, морпечак, рахш, фалғарӣ ва ғайра дар маҷмӯъ беш аз 20 навъ парвариш меёбанд. тутро барои бардавомиву дарозумрии инсонҳо солҳо инҷониб миёни мардуми ҳозирзамони шарқӣ хеле маъмул аст, чун донишмандони муосир аз моддаҳои кимиёвӣ бой будани таркиби онро пайдо кардаанд. таркибашро дида баромадаанд ки аз маводҳои гуногуни фаъоли биологӣ ва мисли флавоноидҳо, каротин, равғанҳои эфирӣ, масалан макроунсурҳои гуногун, витамини S, масалан витамини гурӯҳи B, B1, B3, B6 дида мешавад ва тут бисёр як самараш ҳамин хусусиятро дорад ки вақте ки вайро истеъмол мекунанд аз сабаби он ки гармию тарӣ дорад барои гармиҷозон, яъне касоне ки меъдаи онҳо тарии зиёд дорад зарарнок аст. барои ғадуди зери меъда, масалан ғадудҳое ки дар болои гурда ҳастанд, барои ғадудҳое ки ғадудҳои ҷинсӣ мегӯянд бисёр нофеъ аст ва кори онҳоро ба танзим медаронад. ва инчунин масалан агар бо ҳамин барги тут дар якҷоягӣ барги зуф ва барги мурд ва бӯи модарон ё ки бобуна кадоме инро ёбанд, дар якҷоягӣ инҳоро омехта карда чой дам карда, масалан агар мавзеи бавосирро агар бишӯяд, аз ҳамин бавосир низ ҳамин нофеъ аст. масалан дар ноҳияи Шамсини Шоҳӣ, дар ноҳияи Дарвоз, дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, хуб дар ин ҷониб гирем агар дар водии Зарафшон, махсусан дар шаҳри Айнию Панҷакент, дар ноҳияи Айнию шаҳри Панҷакент, парвариши ниҳоли тут хеле ба миён ва хуб ба роҳ монда шуда будад. дар ноҳияи Балҷувон бо як гурӯҳ занон ки дар ҳавлии Оигул аслон ва ширинии тут мепухтанд, атрофи ҳаёту рӯзгор ва зиндагии дар Кӯҳистон ҳам суҳбат гардидем. маълум гардид ки бонувони ин маҳал дар баробари омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ иловатан дар хонаҳои хеш кадбонуи беҳтарин низ ҳастанд. омода кардани ширинии тутро яке аз ғизоҳои беҳтарин мешуморанд. аз ҳамин лиҳоз дар моҳи июн баробари пухта расидани меваи тут кори бонувон низ зиёд мегардад. ҷои мода ҳама мекунанд, ҳама ҳентучид ҳама халдего калон мондагӣ ширнӣ мекунанд, ҳама мекунанд, ҳама чӣ ширнӣ бо тут хоқ мекунем, мечинем мавиз мекунем, хоқ мекунем бо тут пиз мегам бо вора дағураку менам мечика бо тут пиз мекунанд. инам худам аз 3-4 флаг мекунам. мерем боғ дорем майдоқта берем, ма гулакдор мекунем. инам сол дедек мечунем 100 ширнӣ мегирем, 10 кило ширнӣ мегирем. хай бо дам дегиш бо калон боша баста боша бо бисёр мегирам. агар буги ширинӣ ба сифат биёя, то чанде ту тоза боша ширинам қақшру миёя. светута ома мерезем, тута мерезем, мешунемш, тозаш мекунем, меполонемш. 4 танатун ма 3 флаг 4 флаг ширинӣ мекунам ба худоки. тути светута отдельно мекунам, рахшака отдельно мекунам, сиётута отдельно мекунам. мо ҳамин зиндагим найрӯи ҳамин ширинӣ пеш мерава. омода кардани қиёми махсус ҳамчун хӯрдани субҳгоҳӣ ва умуман барои табобатӣ шиннипазӣ буд. хуб дар аввал маъмулан шинии тут ё ширинии тут бештар истифода мешуд нисбат ба дигар навъи меваҳо, маҳсулотҳо. сабаб дар чӣ буд? аслан тоҷикистон қисми зиёд мардуми Кӯҳистон ҳастанд, сарзамини Кӯҳистон аст ва дар пухтани меваи тут маъмулу машҳур буд ва дар ақидаи мардуми тоҷик тут дар қатори нон бисёр арзиши қавӣ ва бузург дошт. масалан агар дар водиҳо киштукори маҳсулоти ғалатдона фаровон истифода шавад, дар минтақаҳои кӯҳии мо ки нисбатан водии гарм буд, вале аз ҷониби дигар Кӯҳистон буду дастрас кардани об
обу заминҳои обӣ мушкил буд. аз ҳамин хотир онҳо таваҷҷӯҳ ва такя мекарданд ба дигар навъҳое ки бояд ҳаёти худро наҷот диҳанд. дар гурдадар дар ин гриппҳои ҳамаи касал ширини ту даво мерем дего калон дое мешавем тутора меҷӯшонем дар дег меҷӯшонем ора бод ба докҳо мепалонем обира бо меҷӯшонем гашта баъд якҳо мегем мо як дег мекунем баъд мекоҳем баъд баъд кофта ширини тайёр мешавад. дар қатори дигар маҳсулоти дороворӣ ширинӣ ҳам аллакай ҳамчун як гиёҳи табобатӣ ё худ ҳамчун маҳсулоти табобатӣ ба мардум тавсия дода мешуд ва бояд бигӯем ки аз ҷониби табибони таҷрибадор ҳатман тарзи истеъмоли он ҳам дар ҳангоми касалии бемор махсус тавсия дода мешавад. Масалан бинобар он маълумотое ки аз табибони халқӣ мо дастрас намудаем, хӯрдани он вақтҳои муайян дорад. ҳатман субҳгоҳон ҳангоми нав асоб хестан ва холӣ будани меъда хуб ба ислоҳи мардум як қошуқча ё агар зиёдтар бошад 3 қошуқча аввал мехӯранд дар шиками холӣ, пас аз ним соат хӯрдани чою дигар навъи ғизоҳо баъд тавсия дода мешавад. ҳамин тариқ бояд ки то 7 рӯз ҳангоми касалиҳои шамолхӯрдагӣ ҳатман аз он ширинӣ истифода баранд ҳамчун моеъи табобатӣ. Ширинии туд масалан як қошуқчаи вайро агар дар як пиёла оби гарм ҷӯшомада агар омехта карда бинӯшанд аз бемориҳое ки аз хунукӣ пайдо шудаанд дар меъда дар рӯда масалан оби хунукро зиёд меошоманд ё ки масалан маводҳову ғизоҳои хунукмиҷозро бисёр меошоманд ва рӯдаву меъдаву масалан гурдаву роҳҳои пешоб вақте хунук мегиранд варам мекунанд ё ки масалан дард мекунанд аз ҳисоби хунукӣ ҳаминро низ бартараф мекунанд. агар дар хона кӯдаком навасом касал шавам ман худам ширинира ба шир тайёр мекунам кӯдакомам метавам ки хифа назанам. ман худам шахсан тоза ман дору нахӯрдам. ман ҳамин чӣ хеле ки бобо момо мекард ман ҳамон хел агар камта сирфа бизанам ширинӣ мекунам соз мешавам не ба балниса ҷиғ мезанам не ба ягум духтур. меваи тутро дар вақти хуб пухта расиданаш дар чодарҳои калон шапонида аз байни онҳо хасу хушок ва баргҳои зиёдатиро ҷудо менамоянд. такидани тут аслан кори мардон аст, аммо дар сурати набудани мардҳо занҳо низ ҳатто болои дарахт баромада худашон ин корро анҷом медиҳанд. агар бинем ки бачаҳо набоша тои чормағз мебинем чормағзам мешафем тутам мешафем мекунем ка зиндагимон пеш мерава. шукронаи худо ягум чи камдӣ надорем. тути ман ҳамин ози худам ҳамин момента як флаг зиёд кардагиам бо мекунам флагига тутои ман чормағзои ман шукронаи Алло дорем охи. мара имсол бахш залал надода чи хелишда хай дорем охи. сафеҷи алоҳида мегирем сиёҳаши алоҳида мегирем дар қопчаҳо мегирем дар флакҳо мегирем ки қоқ бестам хел дар бакҳо дар сатилҳо мегирем ки қоқ местах шуро дар қопча бо мулоим мешавад. ту баъди на бо мебарам дар хитқи ноҳияи ҳамадонӣ дар қирғантепа шириниёма мефурӯшам тутома мефурӯшам тути қоқ мекунам ширинӣ мекунам тутпиз мекунам худам ба нами ғӯраки бобигӣ мекунам 4-5 коробка мекунам ҳамчиҳо мебарам шукронаи бачаҳо мегӯ чаки рӯе ки мефурӯшем дар қирған савдогарам худам ман ҳам дар хона меам флак ширинӣ мақати шириниш мебарам ман килои ширинӣ ма 15-20 кам намефурӯшам. деги калоне дорам ки як санатут ман мешавам ам дегам пур мешава ва як тутум як мата мекунам як флакча мегирам. ширинӣ аслан як шираи аз ҳамон шираи тут гирифта мешавад шарбати тут гӯем. аслан шириниро аз тут аз тарбуз аз харбуза ё аз шарбати ангур омода мекунам. дар минтақаҳои тоҷикистон бисёртар аз шарбати тут шириниро омода мекунад чунки ҳамон ғизонокӣ ё ки хусусиятҳои шифобахшии ҳамон ширинии тут аз ҷиҳати гуфтаҳои мутахассисон шояд ки ба мардум фоиданокаш зиёдтар будааст барое ки миҷози тут худаш гарм аст. омода кардани ҳамон шарбати тут дар ҳар минтақа ё аз рӯи гуфтаҳои мутахассисон дар ҳар минтақа ҳар хел аст. ширинӣ ҳам шаклҳои гуногун дорад. шакли нисбатан тунуктари он ҳамчун ғизои субҳгоҳӣ ҳамчун ширинӣ тавсия дода мешавад ва он ширине ки бештар қиём шудаасту бештар ҷӯшидаасту шакли нисбатан ғафса дорад ҳатман барои табобат тавсия дода мешавад ва таҷрибаҳо аллакай миёни бонувон бениҳоят зиёд аст. имрӯз фаровон ширинро дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ истифода мебаранд ва ҳатто дар бозорҳо ҳам фурӯхта мешавад. аммо шакли аз ҳама тозаи он чуноне ки гуфтем
бе об ҷӯшонидани он, яъне дар 3 навбати аввал ҳатман бояд ки ширинӣ 3 навбат полонида ҷӯшонида шаваду баъдан қиёми аслии он барои истеъмол истифода шавад. Ва аз ҳама чизи нозук ин аст ки вақте соли гузашта мо ба шаҳру ноҳияи гуногуни ҷумҳурӣ ҳангоми хуруҷу фарз кардем анамин бемории касалии ҳамагир ё ки пандемия COVID-19 мегуфтам, вақте ба шаҳру ноҳияи гуногун сафар мекардем, мо дар ин қатор дар ноҳияи Шамсини Шоҳин будем. Ва аз ҳама факти ҷолиб барои мо ин буд ки қариб 90% мардуми ҳамин ноҳияи Шамсини Шоҳин бар он боварӣ ҳастанд ва мегӯянд ки ҳатто ба мо таъсир ҳам накард. Махсус ҳар субҳҳо дар ҳама хонаҳои мардуми Шамсини Шоҳин истеъмоли ширинии тут баро монда шуда буд ва мардум ҳатман аз ин ҳамчун гӯҳи табобатӣ истифода мебурданд ва бовар аз он доштанд ки баъд аз хӯрдани ҳамин ширинӣ умуман ҳамин нави беморӣ ба касе сироят намекунад. Ва воқеан маҳз ҳамин боварии онҳо буд, маҳз таҷрибаҳои ҳамин мардум буд ки мардум худро аз ҳамин бемории ҳамагир тавонистанд ки раҳо диҳанд, тавонистанд ки ба онҳо таъсире расонида набошад. Яъне ин як факти ҷолиб аст ки дар вақтҳои охир мо ба зимма гирифтем. чӣ тавре маълум шуд бонувон аз ҳар нави тут алоҳида ширинӣ мепазанд? дар ин ҷо чанд нави тут аз ҷумла тути сафеду сиёҳ, бедона, шоҳтут, музаффарӣ, руштинтут бештар маъмуланд. новобаста ба номусоидии ҳавои имсола тутҳои онҳо чун ҳарсола самари хуб доданд. айни тути бедона ҳаст. ин шириниш бо чанд қабигам қазарди хушум я тути санча ту шириниш ҳаст сирх мия сирхча меёхи. неки лаззате ки бо идора и надора ин шира ва шарбатиш хушруя ёхи бо. ҳар тут ба худаш дигар сифат дора, дигар лазза дора. ин тут фақат шириниш хушрӯ меояд. зар ранги асал меояд. сафед тут дора, рахшак дора, сиёҳ тут дора, марвои тут дора, бедона тут дора. чор панамо тутай. ҳамашам ҳакимай, ҳамашам давоникаш дуае буака. рахшакш бо хубтаракай. пойна грипп омагаем, шириниям солудамо суроғ кардан, давоно кафта, да об қатика хӯрдан. 1 соат меҷӯша тути мо охир. 1 соат қадри об меҷӯша, баъд тута мегирему, ба дока меполонему, яком мекунем оша. оша яком мекунем, баъд бо да дег дигар 2 дег раиҷа барбаба. баъд да дег гарӣ мерезем якомна. баъд алова сахт мекунем, ширинимон тайёр мешавад. аз рӯи масалан гуфтаҳои мутахассисо ширинӣ гуфтем масалан хусусияти гарм ки дорад, яъне миҷози ҳамон тут гарм аст. вақте ки бо дар оташ пухта мерасад, ин ба касалиҳои масалан хунукзадагӣ мегӯянд ё ба шахсоне ки сулфа доранд, умуман ба он нафароне ки бисёртар ба касалиҳои хунукзадагӣ ҳаминро тавсия медиҳанд. ин масалан аз рӯи гуфтаҳои худи мутахассисое ки масалан аз рӯи таҷрибаҳои мардумӣ дар ҳолатҳое ки инсон агар хунук мехӯрад, мегӯянд ки агар ҳамин як пиёла шириниро ҳам то агар хӯред, дар зимистон шумо хунук намехӯред. албатта бояд бигӯем ки дар қатори ширинии тут аз дигар навъи меваҳо ҳам оҳиста-оҳиста дар фарҳанги мардуми тоҷик пухтани ширинӣ ба миён омад. масалан имрӯзҳо мо фаровон медонем ки ҳатто аз ангур ҳам, меваи ангур ҳам ширинӣ омода мекунанд, аз харбуза ҳам ширинӣ омода мекунанд, аз тарбуз ҳам ҳатто ширинӣ омода мекунанд. ва албатта барои захираи зимистон хуб аст, аммо аз ҳама шириние ки барои инсон муфид аст ва бештар истифода мешавад ва мардум аз он таҷрибаҳои хеш медонанд, ин нави аз ҳама олӣ ва хуби он ширинии аз тут аст. хуб омода кардани ширинии аз тут ҳам бояд бигӯем ки шаклҳои худро дорад. дар фарҳанги мардуми тоҷик аксари шириниҳое ки омода мегардад аз тути сафед аст, яъне аз тути сурх ё шоҳтут мегӯянд. дар бисёри минтақаҳо омода кардани ширинӣ чандон ба роҳ монда нашудааст. хуб ин сабабҳои худро дорад. бино ба ақидаи мардум тути сиёҳ ё тути сурхе ки он бо истоҳои шаҳтут миёни мардум васеъ истифода мешавад, он миҷозаш нисбатан сартар аст ва аз ҷониби дигар оби ӯ зиёдтар аст. яъне дар шакли тар хӯрдан дар гармии зимистон ӯ фоидаовар аст ва барои мардум бисёр фораму гуворост. аммо барои ширинӣ омода кардан бештар ва аксаран аз тути сафед омода мекунанд ки ба ақидаи мардум миҷозаш гарм аст. бонувон баъд аз такидану пок кардани тут онро ба деги калон андохтанд, дар оташи мӯътадил яксар ҷӯшонида гирифтанд. пас аз ҷӯшонидан оби тутро ба воситаи дока ҷудо карданд. маротибаи дуюм обашро ба дег андохта дар оташи паст то қиём шудан ҷӯшониданд. бояд гуфт ки замони қиёмшавӣ бо кафгири калон тез тез кофтан гирифтанд то тагаш начаспад.
вақте ки ширинро дар қатори дигар навъҳои табобатӣ ба тибби халқӣ ворид карданд, ҳамчун доруворӣ, ҳамчун маҳсулоте ки ба саломатии инсон фоида дорад, баъдтар шаклҳои дигари ширинро ҳам ба вуҷуд оварданд. Яъне баъдтар мардум ба ақидаи табибони халқӣ истилоҳи қатрон ба вуҷуд омад. яъне дар маротибаи чорум, яъне пас аз оне ки як маротиба қиём тайёр мешавад, ба хотире ки дилпур шавад ки ӯ тоза аст, маротибаи дигар ҳатман барои 1 килограмм ширинӣ 5 литр об мерехтанд. масалан вақте ки 1 килограмм ширинӣ тайёр мешуд, ба ӯ 5 литр оби дигар илова мекарданд ва боз як сари дигар мешуданд то хушк шудани ана ҳамон об. яъне хунукӣ ё миҷози сарде ки дар дохили туд мемонад, ҳатман бояд пурра ҷӯшида барояд. баъд қисмати охири он ҳамчун дорувори дар тибби халқӣ истифода мешуд. غریب اومدن که آب دگرتیم تزلوش میکنیم که چقدر تزلوش کردیم قد شیرینی خشم میویا کودکان میگن که اوچه بشیر که بشیر هم میکنیم شیرینی رمو وقتی که آب این همیتاری آب لکو میکنیم با دست هتل آب لکو هیره میگیم دست شیر میگیریم میجشونیم ایریسی کلوچ میشه و قریبه سلامتی آدم ها بسیار ناز میکنه شیرینی این اصل یا نه شیرینی تو دیگه هست ولی که از سری که دیگ دمه دادی میزشونی تا شوا حالا با شوا بشید بعد میگیری چیو دم میگیری میمونی فلاکولا تو بولی من خدا و شکر کسل نشیدم شکرانه خدا 10 تا فرزند دارم 7 تا بچه کسل نشیدم خیلی روزی باز شکرانه خدا که همه چیز وقتی ما رو آوردن از نویه همدانی بالنسان نبود توز بدختم راضیه نکردم حساب شیرینی بعد با همه خنارا ما داریم که زمستون شد با نمو تو سفید میخریم با میدوزیم بدخترای عروسی را گلدوزی چکن تاکسری میدوزیم چودر میدوزیم چولبند میکنیم گفتی گپای رحمتی و چومون مومون که 5 هنره ما تیار شد این فجوش هم می‌وردیم همی خیلی در دکو می پولونی می نوه وقتی که آبش گرفتیم با این توپش ما کلولنگ میکنیم برای مال گامون این توپش شیرین تیار میشه بعد این با میگیم در یک گرم میمونیم با تیزلوش میکنیم میشه شیرینی بعد از آماده شدن بانوان شیرینی را در ظرف‌های سیردار برداشته برای ذخیره زمستان نگاه داشتند. به قولشان اگر ظرف تر باشد شیرینی در آن زود ویران می شود. برای همین آنها مسئول دسترنجشان را چنان نازکانه ذخیره می کنند که شیرینی تا 2 سال ویران نمی شود. استعمال کردن خود شیرینی فصل ندارد. اون را هر کسی که هر وقت خواهد میتواند اون را استعمال کند. بعضی در بهار در زمستان بیشتر در زمستان لیکن آماده کردن خود شیرینی این موسمی است بیشتر در همین آخرای ماه می تا اولای مثلا اون هم از همون منطقه وابسته است. منطقه‌ای که گرمتر است آخرای ماه می همون توت پخته میرسد. همین جوگا تر باشه که شیرینی تیار ترش میشود. به حد که این بود تیار کنیش نازک است که همین جوگایی که شیرینی می‌ورداریم او جوگا را ما خاک میکنیم بعد شیرینی رو می‌ورداریم. بعد نمی‌ورداریم یا دکتر با دهش می‌بندیم که یکون پشن نزنه. بعد با گردیره با ما واسه بربور اومده کنی اولا در خاکستر در بالا خاکستر می‌موندیمش می‌ایستاد تا زمستونه که مورچه نزنه مورچه درک بیام میوم پیش شخ بویره اگر این در همین آفتاب هم که به سر روش اپشون هیچ نمیشه در آفتاب میمونم میسته وقتی که بارون باری روش هم میپوشونم وقتی که بارون نباری روش میسته لیچه باید دکه بستگی روش همون فلاکای خودم خیلی میکنم بعد زمستون شد بعد خونه میدارم. شیرینی یک چند خاصیت دارد. بسیاری آدما در حالت کسلی‌های خنک‌زدگی چلی که میگن رومانتیسم بجای توت رو در بعضی آدم‌ها در پا پیچونده بعضی آدم‌ها در موزه گرفته استفاده میبرن و خفی همون شیرینی که میبینید برای همه کسل‌های خنک‌زدگی روده معده سخت توبت استفاده میبرن.
дар минтақаҳои кӯҳистон тутҳои хушк ро дар санги ҷувозак ё осёб ор карда талхон омода месозанд ки он тутпис ном дорад. Тутпис ё орди тутро дар охурҳои махсус хамба ё кӯлӣ нигоҳ медоранд. он дар нами зуд сахт мешавад ва шахшудаашро бо табару теша пора мекунанд. аз тутпис ширинӣ ва ҳавло низ тайёр мекунанд ва баъзе таомҳо ҳамроҳ менамоянд ва инчунин дар ҳамон шакли кӯбидааш бо чой истеъмол мекунанд. تیپس جرقات میکنیم، دوغ جرقات میکنیم، با همسایه تقسیم میکنیم. بعضی ها به تیپس جرقاتش هم میخرن برای شفایی، برای شیرینی. بسم الله الرحمن الرحیم. شفای زیادتر شوه انشاءالله. تنی صحت خداوند درد رنج گم کنه، دیم باره درد رنج نیاره، دردمان داره به درد به رنج کنه، رنج او را رحم خره، مستمن داره شفایی بیده پروردگار. یکی مزه شب چشیم ببینیم که چه خیلی مزه داره، بعد به کسلا را بریم بدیم و تنی صحت دلی شیرین. شهد انشاءالله شهد معنای که حسل هم شریطه. ба гуфтаи сокинон ин шириниро дар хонадони ҳар бошанда хӯрдан мумкин аст, зеро он барои бемориҳои гурда, сулфаи сах ва кабудсулфа, инчунин сармохӯрдагию зуком давои хуб аст. мардум дар ин ҷо аслан кам бемор мешаванд, чунки мудом аз ин доруи табиӣ истеъмол мекунанд.